Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Ойди теракте ки дар шаҳри Москва дар Крокус Сити баргузор гардид, ай ҷониби иқа соф сагбачаи ҳаромзод чӣ гуфтанем? Вой ба ҳолтон, находа ҳамин моҳи муборак чунин ваҳшиёна рафтор кунена. Ягон ҷош мусулмонӣ нест. Шуморе сагбачаҳо ба хотири Аллоҳ не, балки ба хотири устухон якдигарта меканен, мехӯрен. Иними шумоен кофар, хоҳари очаи шумо мурае. Ай пушти шумо ғарибсағирои фақири камбағали туғрира гандаи бад аз ов метан. 99% республика ай пушти инаму сағиронуну намак хурдоста. Ай пушти инами шуморе лаънатиҳо миллати тоҷик ба яҳуди сабилмонда мубаддал гардид. Ҳаму обрӯе ки надоштем ҳамура майдаст доде. Ё Аллоҳ, кай мо ба ақл мешида бошем а? Ай бизиш халос мехӯри ки да сагбачаҳош меғалти. Плиз монен қарор бигардем, ҳадди ақал да ҳамин моҳи Рамазоне чӣ кори кардагитон буд? Наъузу биллаҳ. Мушрик и кори шуморо намекуна, рӯтон лағча.